ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 9 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 161 сомонӣ бо 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 163 сомонӣ. дар имрӯза навормон 11 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои ҳамагӣ 55, 110, 170 000 сомонӣ ва ғайра. сехонага бо ремонт дар новостройка 365 000 сомонӣ, квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе 239 000 сомонӣ ва духонагоҳои фурӯшӣ бо ремонт бо нархҳои 195 ва 255 000 сомонӣ ва дигар вариантҳои фурӯшии срочнӣ ва арзон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хубро аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар Гидроизол дӯстони азиз ҷойгир аст. минтақаи хуб мебошад. кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, доми 7А, квартираи 93 пеши банки Фурӯз, пеши бозорда ҷойгир аст. сехонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. хона таъмир дорад, таъмирашам хуб мебошад. нархаш ҳамагӣ 365 000 сомонӣ мебошад. срочна фурӯши ай дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. хона срочна фурӯхта мешавад. сехонага бо таъмир дар шаҳри Ҳисор. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. соҳибаш мегӯяд ки 4 сотиқ замин аст. мактаб, об, свет, ремонт дорад. 3 дар хона, 5 ба 3, 5 ба 3 ва 4 ба 3 хонаҳои калон. нархи хона бошад 110 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат, занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. 1 сотиқ замин мебошад. 2 дар хона дорад, коридор аст, мактаб ҳаст. нархи хона бошад 55 000 сомонӣ мебошад. ҳамагӣ рақамҳои соҳиби хона ҳамон рақамҳо мебошанд, дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз, якум хона 110 000 сомонӣ, дуюм гиш 55 000 сомонӣ. марҳамат. аз шаҳри Ҳисор боз як хонаи фурӯшии дигар аст. хонаи бениҳоят арзон мебошад. камтар пас пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон. якхонага мебошад бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҳамаи чизу чорашхати фурӯхта мешавад ва нархи охирон аст, яъне дигар арзон намешавад. нархи охирон беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳибаш, ва нархаш бошад 239 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз. дар 32 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор, дачаҳои Гулханӣ мебошад. нархаш ҳамагӣ 170 000 сомонӣ, 13 сотиқ замин аст ва 7 ба 10 битон рехтагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. чун ҳар вақта аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, хонаҳои арзон аз шаҳри Ҳисор. ва ин хона ба квартираям алиш мешавад. тарафҳои 7 километр ё гипразем бо болои сум метем. хонаи заминиам бошад, мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ин ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ ва ҳам алишиам мешавад. занг занед, пурсон шавед, маслиҳат кунед, вариантатона пешниҳод кунед.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Лохур, деҳаи Гулисой. Заминаш 6 сотих мебошад. Хонаҳо ҳамаш ремонт доранд, об, свет дорад. Боз ҳавзи 40 тоннага, кухни, баня, ҳоҷатхонаам низ дорад. Нархи хона бошад ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ҳавлӣ 6 дар хона дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои Россия WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ҳавлӣ ду даромадгоҳ дорад, якташ майда, якташ калон, 4 сотих замин, 3 дар хона, 2 ҳоҷатхона, 2 кухни дорад, канализатсия ҳаст, як подвал ҳам низ дорад, об, свет ҳамавақта. Дар даруни хона кухни, ҳаммом, ҳоҷатхонаам ҳаст. ҷойгир аст дар маҳаллаи Графзавод, поёни корвон мебошад, қарибии дарвозаи шаҳри Душанбе. нархи ҳавлӣ бошад $57 000 ё иваз мешавад ба 4 ё ин ки 3 хонага. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. боз як чизро хотиррасон карданем ки ҳавлӣ наздикии бозорча мебошад, хонаи рақами 53. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Файзрес, Юмсурок ҳам мегӯянд. 7 сотих замин, дарахтони мевадиҳанда дорад, шафтолу, зардолу, анор, анҷир, себ, бодом дорад. 2 дар хона, баня дар дохил, як хонаш подвал дорад. фундаменти хонаҳои асосӣ, яъне главни рехтагиай, подвалаш бардоштагӣ 3 дар хона мебошад. об, свет ҳамавақта, мактаб, беморхона дар наздикияш. нархаш бошад ҳамагӣ 160 000 сомонӣ. ва боз як чизро аҳамияти ин ки хона таъмир дорад ва нархаш боз савдо ҳам мешавад барои харидорҳои аниқ. кухни ва аловхонаи берунӣ ҳам низ дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 7900 мебошад, именно ҳамин рақамҳо WhatsApp доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино мебошад. кинотеатри Орлёнок, поёни институти санъат. кадоме надонад, ин тарафи якум советскӣ мебошад. ҳавлӣ иборат аз 5 сотих замин ва 7 дар хона мебошад. 3 санузел дорад, 2 то дар ҳар ду этаж, 1 то дар берун. фаврӣ фурӯхта мешавад, яъне срочна. агар имконияти ними пулша додан бошад, ними дигарша дертар. яъне дӯстони азиз, метавонед ҳамин ҳавлия ними пулша ҳозир тиен, ними дигаша камтар дертар тиен. боз варианти алишиам ҳаст. хулас, вариантатона пешниҳод кунед. ҳавлӣ ҷойгир аст дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, кӯчаи Фурӯзон 71/1. ориентир кинотеатри Орлёнок, тарафи якум советск мебошад. нархи ҳавлӣ $130 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 88 86 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед. ҳавлӣ боз арзон ҳам мешавад. агар харидори аниқ бошад, арзон мешавад дӯстони азиз. марҳамат. ҳавлӣ чӣ хеле гуфтем, 7 дар хона дорад, 7 хона истиқоматӣ, 3 подвал дорад ки ранги хонаянд. боз як ошхона дар берун аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара номаш Қурхонтепа, духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 5 шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар Ломоносов 10. дар ҳолати хуб мебошад. хона мегӯяд соҳибаш. хона дорои кондитсионер, термикс, кухни, гарнитур мебошад. ягон саволи дигар бошад, метавонед занг занед, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 255 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага ба сехонага табдил додагиянд. Бо масоҳати 43 метри квадратӣ мебошад. Масоҳат барои сехонага кам аст. ҷойгир аст дар кӯчаи Ленина, полигон автостансия мебошад. доми кирпичние, барқ, об ҳамавақта. хона назди трассаи шаҳри Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафуровда қарор аст. Полигон автостансия. фақат харидорҳои аниқ занг зананд, мегӯяд Соҳибуш. нархи хона бошад 195 000 сомонӣ. савдо мешавад, алишам мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоми ҳамин наворро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 11 монед бениҳоят хурсанд мешавем ва ба ҳар як комментария шумо лайки худмона мегузорем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.